Салому алейкум ба мардуми тоҷик, ба мардуми ғариб. Чира гуфтам мепурсам? Гиҷодаен ҳамон шерои наре ки барои лайк, барои просмотр видеоя бадбахта гирифтен, дар ютуботон мондем, дар каналотон партофтен, барои номуси тоҷик будан ки мо хеле мекунем, мо хеле мекунем. Ягон тот Задержать одного из нападавших. Инаира номуси тоҷикӣ мегӯям. Инаира шери нари тоҷикӣ мегӯям. Ягон тот дарак дорем ки ҳамин дар чӣ ҳолате, дар кадом вазъияте. Ирам падар дора, ирам модар дора. Нохост падару модар и буфама ки бачаи ҳамин кор да ҳамин ситуатияда чӣ мешавад? Ё ки зану фарзанд дора. Як бор хутона дар ҷои ҳамин бародар бонена. Камтарак фикр кун. Ба ҳамон хотир боша ягон шери нар илтимос мекунам айпаи бародар будан. Тоҷик буданаша номуса ранги ҳамин шербача нишон буда ки мо тоҷикон метонем. Инаира номуси тоҷик.